ассалому алейкум дӯстони меҳрубон, рӯзи саиди ҷамъа муборак. дӯстони азиз, имрӯз ҷумъа ҳаст, аммо мутаассифона масҷидҳо холиянд. аввалаш парвардигор ба дастгири ҷоноби олӣ дар душанбея масҷиди ҷамъахонӣ калон нӯшид. мутаассифона холӣ. ба кадом хотир? бачаҳо ёша мебинӣ вақти намози ҷамъа дар кӯчаҳо мегарданд. мутаассифона дар кӯчаҳои Россия, Москва бачаҳо ёш ришо анқаиб мода гуфта мондагиянд, ки вай суннат аст. рӯша монди сигарет дар параи даҳанаш вақти чай намоз намеяд. ин неъмате аст парвардигор ба мусалмонҳо имрӯз додаанд. чаро масҷидҳо намеоӣ? чаро намоз намеоӣ? мақомодорош мераванд, прокуратураш мераванд, милисо, тамоми кас мераванд намоз, аммо бачаҳои ёш дар ҳамин кӯчаҳои Москва гашта истодиянд. мутаассифона намоз нест. бибинед дӯстони азиз, ки вақти намоз аст. ин неъмата пой бидоред, ки парвардигор мегирад. раве намоз дар ҳаққи мардуми Фаластин, дар ҳаққи Тоҷикистони азиз дуогӯ бошед. касе сах расида боша бахшиш ба худо. аз дӯстдорӣ аз бародарӣ ай мусалмонӣ ман мегӯям, ки масҷидҳо бозанд имрӯз ин неъмата пойдор бидоред. бибинед дар Фаластин масҷидҳо зери по шида истоданд. масҷид надоранд, нони хӯрдан надоранд, свет надоранд, об надоранд. парвардигор ватани моро обод бигардонад. бачаҳое ки дар Москва илтимос, бисёрта дар дискотекаҳо мебинем, бисёрта бачаҳои ришако мондагӣ музикаҳо монда ҷумда истодиянд. ахалан ришотона ё битроше ё қадри ҳамун риша бидонед. аз барои худо ба сини худо боз бигардед. бародароне ки дар кӯчаҳои Москва мегардед, ман муло нестам насиҳат кунам, фақат аз дӯстдорӣ бародарӣ ман мегӯям. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. илтимос пойдор бидоред. қадри масҷидҳое ки бозанд дар ватан дар иҷа бидоред, ба намоз бар бигардед. бародарони азиз, валлоҳи қасам аз дӯстдорӣ ман мегӯям. агар касе сах расида бошад бахшед. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.